Салом алейкум бародарҷоно. Амин бародар як ҳафта пеш хоҳиш кард ки бародар моро дар Великий Новгород ай Москва 600 километр дур кидат кардагая бародар. Ана мақсад чӣ хел кидат кардагая? Масъалаи РВП гуфта. Ина бо маълумоти пуррагӣ ай хидиш гӯш кинен. Мақсад ҳамада бовар накунен. Салом алейкум бародарҷоно. Созит инҷа саломататон хубай? Инами Чанд моҳ пеш буд? 4 моҳ пеш короче пула додем 130,000 130,000 барои РВП. Чанд сум да гуфт чӣ мекунам РВП мекунам? 130,000 да. То паспорта чанд сум да гуфт? 260,000. Чанд моҳ да РВП мекунам гуфт? 2 моҳ да гуфт 4 моҳ кашид. Чанд бор рафтӣ да 4 моҳ? 6 бор. 6 бор Великий Новгород 6 бор. ягон кор накард. Ягон кор накард. Баъд мара яке диди ха? Видеои мара ту подписаться кардаи будӣ мада? Конечно подписаться кардам, бо да садао дидум дака. Мара да садао дид бародарҷоно. Садао да дидум. Ака гуфт ин ҳами хеле ситуация хайна дар номи Аллоҳ мурум рафтем у бародара уни тока я и бародара фиреб кардагай. Бисёр одаморо оли фиреб кардагай. Мақсад мо видеош кардагаем бародарҷоно. Ана пули бародара дод. Общаи бародар 130,000 пул гирифтаи буд. Ана як телефони арзиши нормални дора. Мақсад ҳозираш да нишон наметиҳем. Я телефони арзиши нормални қатъи мондагӣ боқимондаи пулаш. И телефонша мегирам бо илтимос. Акаҷон гуфт телефона мегира. Мақсад ира ҳозираш да сума роӣ мекунад. Телефона мегира. 40,000 пулаш нарасид. Ина астани 130,000 пулша дод. Ана чӣ гуфтани? Ҳамат хоҳишмандам бародаро. Инами акай коля да лайк аку биҷихеда. Подписаться куневу. Ами хе шайтону да бовар накуне брат. Документ вообще накуне. Инами кора вообще. Хутон раве. Хутон ҳаракат куне бре нафемес. Ту мекуни бо ҳам через посредник вообще через. намекунам дига як вообще. Ина бародаро хутон чӣ хеле ки гӯш кардем. Инами 2 рӯз дар ай сафарем Великий Новгород Дина бегай бромадем саҳари да Великий Новгород шин хов рафтагӣ нестем. То ҳозира оли хов кардагӣ нестем. Ина соат чанд шуд? Соат 6:50. ҳамат хоҳиш мекунам бародаро вообще инами телефонтон зинда ва саломат. Подписаться, лайк, комментария, поделиться фаромӯш накунед. Боқӣ Сарбаланд Хонаобод зинда бошед.